роҳи даромад ба ҳавлии фурӯшӣ. дарвозаи хонаи мо. рафтем. хонаро аз наздикӣ мебинем. масоҳати замини хона 5 сотиқ мебошад. хона иборат аз 2 ошёна ва мансарда дорад. ҳар як ошёна 110 квадратӣ, дар маҷмӯъ 220 квадрат. дар якум ошёна 2 ҳуҷра, дар дуюм ошёна 4 ҳуҷра, ҳамагӣ 6 ҳуҷра. дар байн холи калон. ҳоло сохтмони хона идома дорад. инҷо санузел аст. меравем ба дуюм ошёна. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳаст. оби шаҳрӣ пайваст карда шудааст. барқ доимо ҳаст. харидор метавонад хонаро бо табу завқи худ таъмир намояд. нархи хона 1 миллиони 150 ҳазор сомонӣ. хона дар ҳудуди ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе қарор дорад. дар маҳаллаи Чимтеппа. инҷо балкони дуюм ошёна аст. аз рост 500 метр дарунтар мактаби маҳалла, роҳи калон ва марказҳои савдои хизматрасонӣ. самти шаҳри бохтар. ин тараф корвон меравад. дарвозаи ҷанубии шаҳри Душанбе аз самти корвон. ҳамихел меояду сероҳа мешавад. ва хонаи фурӯшии мо дар ҳамин гардиш аст.